ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз, каналҳои фурӯшӣ дорем бо нархи дастрас осонтарин 734 подписчик дорем азиз. кабине ки канал хаб боше марҳамат кунед, дар ватсап муроҷиат кунед. ина боз як канали фурӯшӣ бо номи Насим бизнес 2780 подписчик дорад. хулоса ира фурӯхта мешавад. активни шуда дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед, подписатсия кунед. навори видеои ҳамин канали Насим теҷа мо мегузарем. ба трансформер хуб гузаред. кабине ки канал хаб боше дар ватсап муроҷиат кунед. ҳамватанони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. аз ҳаматон хоҳиш мекунем апаҷоно, акаҷоно ва хоҳарҷоно лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед. мехоҳед ки мисол хонаҳои фурӯширо тамошо кунед дар ин канал. ҳама рӯза иншоалло ки хонаҳои фурӯширо пешкаштон мегардонем. хонаи арзона. хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Лолагӣ, дар хона 6 сотиқ замина, ремонти замонавия дӯстони азиз. нарша 215 000 сомони мега. ба курси имзо бигирем 1 768 000 рубли русӣ мешавад. телефоно барои тамос, номерҳои ватсапаш монагай дӯстони азиз. чор тарафи хона маҳкам. марҳамат кунед, хулоса занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, иншоалло ки ҳаматон соҳиби хона мешавед. барои хотире ки курси рублам 121 сомону 50 дирҳам шудагай. рӯз то рӯз дуо кунед ки ҳамаи курси рубл боло шавад. иншоалло ки бовар дорам ҳаматон соҳиби хонаи арзон мешавед. ва ҳатман дар канали мо подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. хонаи навбатии мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ, дар хонаи хушрӯдохтагӣ 5 сотиқ заминай. нархша 190 000 сомон мега. калидори дароз ҳам дорад. бания, кухни дар даруни хона. мебелош қатӣ фурӯхта мешавад. мисол чизе ки дар ҳамин даруни хона дидесен, ҳама чизи чораш қатӣ фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ. ба курси имза 1 560 000 рубли русӣ мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, номерҳои ватсап шумонагай занг мизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабузеш меган. 3 дар хона ҳаст, 3 сотиқ замин, ремонти миёнавия, лекин ҳамихе мисол даромада зиндагӣ карда ҳам метавонӣ. нархи хона 130 000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. ба курси имза 1 69 000 рубли русӣ мешавад. чор тарафи хона маҳкам, дарвоза ҳам дорад. марҳамат кунед, бо диққат тамошо кунед хонаро. агар ки маҳқул кишед, марҳамат рафта харидор кунед. номери ватсапшон монагай дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас намоед. дастгирии шумо пешаи мост. ҳатман лайкҳоро бизанед ва чандум лайк монди мисол дар комментар бинависед. иншоалло ки ба мора мисол мотиватсияи хуб медиҳад. ва аз куҷое ки дар кортон бошад дӯстони азиз, мисол хона ё ин ки замин дар кортон бошад, ҳатман дар комментар бинавис ва подписатсия кунед. навори ояндаро интизор шавед. иншоалло ки ҳаракат мекунем дар видеои оянда ҳамихали хонаи гуфтагида ба навор мегирем. хонаи навбатии мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳаст. аз тарафи подписчикон мисол як одам гуфтагӣ буд дар ноҳияи Фарход ба навор бигир. ноҳияи Фарход, деҳаи Кӯйбеш, 4 дар хона, 6 сотиқ замин. нархша дӯстони азиз 195 000 сомони мега. ремонти хуб даромада зиндагӣ карда метавонӣ. аз 195 000 сомон иншоалло ки арзон мешавад. телефоно барои тамос номери ватсапаш монагай ва касоне ки мисол ба курси рубл гуфтани бошад
курси рубл хати 1,603,000 рубли русӣ мешавад. марҳамат кунед успеҳ кунед хонаҳои арзона фақат аз канали арзон теҷике иншоалло ки дарёфт мекунед. номери ватсапшон мондагаи занг мезед маълумот пураниқтари хонаро аз худашон метавонед пурсон шавед. ана дӯстони азиз, як хонаи ремонти замонавӣ кардагиаи хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, мисол деҳаша гуфтагӣ нест. Агар ки маъқул кишид мисол мерай харидориш мекунӣ. чор тарафи хона маҳкама дӯстони азиз, хулоса дарвоза дорад бо семиблок. чор тарафи хона маҳкамай, дарвозаи нав часпонаги ремонтҳои замонавӣ, 3 дар хона, 3 сотиқи замин, 4 тараф маҳкам. нархи хонара 240,000 сомон мега. боз муомилаи хубам дорад. номерои ватсапшон мондагаи номерои дастишон ба курси 2 миллион рубли русӣ мешавад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ҳаракат кунед ва подписатсия кунед. дастгири шумо пешаи мост. иншоалло ки ман бовар дорам аз ҳамин канали ман ягон рӯз ягон хонаи арзонака хидмат мегирӣ. ҳатман подписатсия кунед. иншоалло ки пешаймон намешавед апаҷон ё ин ки акаҷон. дастгири шумо пешаи мост. худо нигаҳбонатон бошад.